Rahmatov Firdavs G'aniyevich, xizmatchi harbiy qismi harbiy 0408 Вазирати мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон. Xo'p, axbor-u maqolalar ziyodan dard шудан. Xo'p, вобаста ба ин ҳолат пеш аз ҳама қайд карданем ки аз тарафи прокуратураи ҳарбии гарнизони Суғд дар баробари гирифтани хабар вобаста ба марги Қатори Раҳматов гурӯҳи тафтишотӣ ба ҷои ҳодиса ҳозир шуданд. Дар рафти гузарондани санҷиш муайян карда шуд ки сабаби марги Қатори Раҳматов ин баромадан аз ҳадди ваколатҳои мансабӣ аз ҷониби ду нафар сержантони қисми ҳарбӣ ва содир намудани муносибатҳои вайрон намудани муносибатҳои оинномоӣ байни хизматчиёни ҳарбӣ аз ҷониби як нафар қатори дигар нисбати ин Қатори Раҳматов гардидааст. Дар ин асос санаи 10 июни соли ҷорӣ аз тарафи прокуратураи ҳарбии гарнизони Суғд нисбати сержантон Сулаймонов Раббони Мирзохонович ва Раҳимов Комрон Чорибоевич ва бо моддаи 391 қисми 3 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва нисбати Қатори Назаров Айём Саидович бо моддаи 373 қисми 2 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда. Ин се нафар дар ин лаҳза аллакай бинобар гумон доштане ки содир намудани ин ҷиноят гумонбар карда шуданашон дастгир карда шуда ба маҳкамаи муваққатии нигаҳдорӣ ворид карда шуданд. Санҷиш то ин лаҳза ошкор намуд ки дар санаи 7 июни соли ҷорӣ баъди нисфирӯзӣ тахминан соати 15 хуб сержантони номбурда баъди хуроки нисфирӯзӣ сержантони номбурда аскарони навдаъватшударо барои қазои ҳоҷат роҳбавадӣ карда баъде ки аз назари афсарон пинҳон дар ҷои пинҳону ноаён мераванд дар он ҷо хуб сержантон Сулаймонов ва Раҳимов ва инчунин худи Қатори Назаров нисбати Қатори Раҳматов Фирдавс қувваи зӯрии ҷисмонӣ истифода мебаранд. мо аллакай далелҳои кофӣ ба даст овардем ки аз ҷониби ин се нафар Раҳматов лату кӯб карда мешавад. Дар натиҷаи лату кӯб кардан лату кӯби ин се нафар ки ба гулӯ ва қафаси синаи Раҳматов бо мушт мезананд, ин боиси ба комаш фурӯ рафтани забон ва маҳкам шудани роҳи нафас гардида дар натиҷа Раҳматов дар давоми 10 дақиқа ба ҳалокат мерасад.